Ба фикрам ҳамин рӯз нишон метиҳад дар канали Фарзис. Дихай рафти ҳамаро ҷамъ кун хонагиро. Майли, оли мена тамошо кунем, лекин ба як шарт. Ҳама шартода. Ёдим як кучук мер амен метавон макарон тугеза бубару. Бачам, ту макарон кеси. Макаронро бега шӯрбо мекунем, мехӯрем. Мехӯрем бега шӯрбо кардиага. Инак боз дар шабакаи мо филми тасвирии «Один дома» бо дузҳои таҷрибадор. Эй, эҳтиёт аз ин пираи мошинчаи бунаҷиқи. Гӯсфанди кар хеле ҷиқиди. Эй, хучикчаи мастар, ман нав дастаи дара қадидам, хунук бибарам қарайска ҳуш додума. Ой, хунтер падар, чӣ мерем унҷо биях кара гаёя. Ягон роҳ ҳаст ки бирема? Каси то нақапама. Хайрат ки тамоша нагуфт. Хеле хеле да як хона ёфтум, дар ин хона 40 ҳета ҷой боз бифиқм занг занам чӣ кор. Салом, Ҷек, чӣ хеле сози масъала хона чӣ хеле ши? Питу. Питер охи. Чӣ хеле Питер, ман ягон Питер мешавам, Питер русавичо. Давай ҳамат. Бутхичник моро мекушам. Эй, Питер, хун чикор омадаи хӯрданӣ? Корут набоша. Чӣ кори ман набоша? Ям омадагӣ ма ям чикор накардем. Анаки чикор нигоҳ кун. Э, чӣ чикор мекунем? Ду ман чикор кун. Тайёрӣ барои хада шиста кардан ҳам талчо пӯшо боварӣ. Ана я чикор Э, медам. хули беақл. Ягон чи неста шикор кун. Кани мая пабрӯи кун, ягон кас ягон чи дод мезана, ягон чи чамайнаҳай. Паррандаҳо биёед, дар куҷоед? Хонаи Питер дароед, дароеду бароед, дига навед. Эй, гудак натури хулая дод. Эй, маем. Э, гудак чӣ кор карда? Э, ҳайвон мо да бодринг намера. Ман ина салони бодринги бигиб. Дафкия. Бинандагони гиромӣ, имрӯз мо ба шумо филмеро нишон медиҳем, ки беҳтарин филм аст. Тамошо кунед. Хоби хуш. О, Питер, ман рӯз як чизе хӯрдам, ки мазза буд, ки номи Чӣ зивизле. номи зивизле буд? Як харидан дар кобине ку маззаш чӣ хела? Звездюли! Э, бес охи қана зан, э, ҳайвон бе. О, бародар, ҳамин одам мешинӣ? А, и ҷуре буд, каломи ман я чанд сол пеш мешинохтам. Иша чӣ? А, и дугонаи момакаломи ман я чанд сол пеш мешинохтам. Ки чи? Иша чӣ ягон ҷои деги? Ҳамин ба фикр мекунам дар ҷои дигар, лекин дигар нест. Ҳамин ба фикр ҷо надидам, ман я намедонам ки. Э, ба фикр ман надидам. Тамоман да намедонам, я якум бор дистам ёдами негра. Э, хуштуга аз ин ҳамсояи мо ҳай. Э, ҳайвони ҳамсоя тамошо ба чӣ пеш меомадӣ? Гуфт хебу ковушида гум карда бошия. Ё, то бача. Э, ҳайвон гуфтаси, ё то бача нести, тай пеш худ гуфтаси, Русия ҳароми ҷуре боб най. О, ин хӯрок хеле бомазза шудааст. О, ту хӯрока хеле бомазза кардӣ. Ту биби. Э, ҳайвон, ман бибитум намешиноси мара. Агар биби ма боши, аре бихом бинем таку. Рафти. Фарсар хисам будум саҳар ба чеҳраи ғам дар шаби хом. Чӣ ба? Э, ҳайвон ки буд омад, ҳеҷ нуқта биби гуд накиш бур рафт, на қандам додам, на ҳеҷ нарехондам. Ҳа, диё ани дая оила талош дорем дугони канчи ҳарчун дая рӯз мекин будан. Ҳеҷ хелиши не. Питер, ягон шумо бихандем, ягон чи хандовари беҳтаре бошад, бихандем, даст ба даст кунем, вақти тамошои ин чи. Э, ҳайвон дам таби гӯли худи ҳам пун кор накеси, ҳайвон пунти ҳайвон кор ку, кор ку, кор ку, кор ку, кор ку, кор ку. Ин магазин чӣ харам, як пунти сол надонӣ. Питер, чӣ? Ҳамин бозиам дар буду зани букшу. Эй, хела чиза не моли фоксои нав ёд гирифтем, даст мебурум, бо даст соз меша ҷӯш. Ёй, хнука ке ма брояд кордиш. Ҳавай гудакай фақат мара ғам мекӣ. Ҳавай хушрӯ фаҳмон ки кадом рӯ мерам се кордиш мегирам, фаҳмидӣ? Эй, ӯ пича ки даво тар карда фаҳмидӣ ки мара ҳар чи нигоҳ модара кордор наша курумда, фаҳмидӣ ҳайвон? Ура! Эй, эй, натонӣ маро бардошта ҳайвон? Ура! یه لحظه نگام کن دل بده به این دیوونه. Эй, ҳайвон чӣ қад дурӯғ мегӣ? Нахоҳад дурӯғ бигӯ, ҷамшед ки нақшо ҳама файзигул гуфта файродум мекунад, ҳатто очама файзигул мега файродум мекунад, бовар намекунӣ ҳайвон? Ин қад дурӯғ нагӯ, русияи ҳаром. Баъд бешӯхӣ дурӯғ намегӯӣ, на ҳамаро бипурсӣ мега файз. Ки гуфта номи биби калима Файзигул, ба ҳамат Файзигул мега, номи ки Файзигул бо? Ту рутасиё нака ҳайвон. Зур буда? Майда зур набуд. Чӣ хел зур буда ко ҳамин рӯз? Тера намедонам, не ки ман охирон дафъа дидам зур буд. Ана михе молодец, қабул кардӣ ба дасти пой. Чӣ хел ман қабул накардам? Як корхонаи тамошо бирем, чӣ хел аям як бинем чӣ хел. Майли мере. Корхонаи ҷануби пунз бо рафиқаш. Бешхи ҷа натури зура я бирем дриша бинем ку реперистоно дар ҳамин ҷа мегарданд. Реперистои қадимаро гуфтани ма яъне. мерем абайд налхон гӯш кунем. Шаловардам бачени дастуте духта як бора ту кардӣ мастуме. Ҳуй, ҷаноб, бас кун фиреб кунӣ одамора, чуна ман сирқати ҳамаро фиреб дорӣ. Э, ҳайвон намонди, айн баъд ма то охира бихонам. Салом алейк, ман яхдон фармоиш додум, овардӣ? Бале, овардам, пушти дарда монда будам. Раҳмат, бародар, хона биё шакаров мехӯрем. О, ту ранги ниё кошки ором эстӣ. Ором эстӣ, ба шарте ки ту қарор бестӣ. Ҳама мара гӯш кунед, ҳама каса мерем тамошо ягон ҷо. Питер, хумо дар дили шиками гов чӣ кор мекунӣ? Дам табиги хумо дар дили шиками штирем. Питер, ҳози хумо куҷо мерем? Ҳози хумо магазин барои харидани редбур мерем, ки редбурои тамом шудест қариб. Салом дӯсто, канали Файзатизиро подписаться кунед, видеои нав пешкаши шумо кунем. Ба канал тая биҷумон. Зангуларо шатақа бизанед, ки ранг ба канал биҷумон, филми тасвири Питерро пешкаши шумо кунем. Ҳазорон мисраи ҷочидаи баҳр, ҳазорон мисраи бефоида. Ай мисрае ки аз ман мехонам, чилаш мисра. Ман ҳар рӯз ин рӯза тасвир мекунаму пеши рӯмай. Black Sun, Фирик. Саратони мағзи сар, хира шави пеши чашмом, дасту по беҳаракат, хин шави нафасом. Охирон дақиқаҳои умр, талхии ҷон, пеши рум азобом, ҳар шаб ашкои резон. Сафар дорам ба зебом, ҷои дур мерам, ба хубӣ ёдам ки майли бадай сарам накун гиря. Аҷаб рӯзо буд сӯхтуму як ҳаёт сӯзондим, як ҳаёт гиря кардаму як ҳаёт гирёндим. Намози ҷаноза рӯи хона ҷисми беҷонам, қомати шикастаи падар гиряҳои оча. Ҷонам ҷона ҷигари оча, фарзанди ҷавонмаргам, оча задхайти шавам, бихез фирдавси номардам. Ва чашиём омадай поям доз кунем, кафан нагиря дора ашки чаша пок кунем. Ба ман бандам рӯй мол намекад сатр кадай хотири ҳурматам, чашмакот барам мекуна ба зебам гиря накӣ, сабр кам ба дардод нека ахир киштам ошиқи чашмакҳои сиёд мерақатиш хайри хушка рӯй ханакам пеши руд туф ки Болои ҷасадам ки сазовор набудам. Тоқат накам ба дардат, ту хата гунаҳгор нагӯ, маем гунаҳгор. Ма ошиқ будам, ту не марақ, маи таазоб. Охирон хоҳишу май, ту мара ба хубӣ ёд ки. Дер шид барои бахшиш, нарафтам, хата эҳтиёт кӣ.